салом алейкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо фақат абзори қулино мешавад. ҳафтум дарвоза тарафи пажаркада акай давлат бигин ҳама мешиносаш, ҳар инсони хубай метавонед ки қатиш савдо кунед. марҳамат акай давлат гап занед, ё чанд сумия квадраташ 250 сомон хайтек тозаш якум сор турки якум сор турки вона ҳастай не дим сотуш ё ай сибиё бирем ай тоҷура биё умадам биги ай тараф ина марҳамат чихелеки нами акам гап задан и квадраташ 250 сомон турки тоза хайтека ана ё эронияш чанд ака 350 сом квадраташ 350 сомон квадрати ҳамин ина ози ма барои ки ҷамо хушвак бубинан то ҳами ахира то ҳами хира ина ё ҳамаш эрониян квадраташ 350 сомони будааст эронияна ҳамиё нархшон 350 сомона квадраташ 350 сомон ҳамаи размеру ҳаст ҳамаи размер метавонад ки биёвана тогҷура эрониё то ҳами дутара то дутара эронӣ ина чи зар 250 сом хайтеку якум сор турки 250 сомон ина марҳамат бинен ҳама агар одамо заказ кан меёвем ҳам чизора ҳамаи размеру ҳаст дарушкош ҳам ҳаст дарушкош хатиама метавонад ки биёван бигиранд чизошона қулли майдишон аин галдуро ҳам ҳаст ҳами галдуро ҳам 250 я не ё ҳаст 180 сум аст 150 сум аст 100 сум аст значит айғавси тинакиш зависит мекунад ҳами мисол то 250 сум ая 250 сум дура ҳами гулай набо ҳаст 150 сумаш бародармон давлатбой қайд кардан ҳамиё зависит айғавсиш мекунад яъни чизе ки шумо экранда мебинед ай 100 сума сар каги то 180 сумара дорад ина марҳамат бибинед шумо бо чизе ки шумо дар кора бо гап занед наям хайтекон ам 250 сума квадраташ 250 туркия хуб 250 сомон квадрат чиқаде ки нафурӯшанда қайд кан меен ҳамиҷада ҳафтум дарвоза акай давлат мегӯен ҳами акай давлат гуфтен худаш сразу пайдо мешава ин ҳамиҷада дигар ҳамаи ҳамин чизое ки шумо дар корай эрониёра эрониё хайтек эронай 850 сомон квадрат квадратш 850 сомон охо ина марҳамат и гилиш живое ина марҳамат и 850 сомон буда ки як квадраташ и чанд сомон ина сакха и квадрат 400 сомон квадрат 400 сомон туркияи турки тоза 400 сомон то 850 сомон буда ана чизе ки ози мебинед ё 250 сомон хайтекои туркан бо як майда скидка мекарда будастанд акай давлат барои ҳамин шаҳри душанбе даставкаш бепул будастай бурда расондан то хонара партофтан сурат гирифтан мондан ҳамаш бепул айсоби акай давлат мегӯянд сразу ами одам ҳамаи корои шуморо буд мекунад шахс як 20 солае ки ҳамин соата кор мекунад саркаги ай бозори бивши султони кабир и бародар савдогарай хай дар бораи ин маълумот гирифтем майдагари турки якум сорташ гаранти хати 10 сол кафолат дода мешавад ягон ай бирувар ду вазрат мегирем ягон 10 сол гаранти хатиян ёш онам намудош бо ҳастай квадрат чанда ё квадрати 320 сомон 320 сомон якум сорташ туркиш айсоби чи шаёхи айсоби кашс ғавсиш туркам вастай қайвақум астан вастай қайвақумш арзонтар мешавад соли 170 сум 160 сум квадрат шавад ми хулной беҳтарин нағзошанда ё турки тозаш ана чи ина ё туркам ё гулой навинканда навомадагӣ фаҳмо ҳамаи дуртар бигирем арзонтарушанд хайна марҳамат бибинед ҳамаи чизое ки ҳастанд акай давлат дора размерушонам чӣ мекуна шумода падбор карда
мувофиқи ҳамин хоҳиши шумо гирифта дода метавонам. Акай давлат бурдан расондан ҳамаш ройгон. бурда расондан чӣ ки худаш қай кардестай арзон будастай баъд ройгон будастай бепул мебара. Фақат шаҳри Душанбе метавонем ки занг бизанем. Ҳамин бародарда ватсапҳо ҳастанд. Шумо заказ мекунед, бародар гирифта то хонатона бурда мерасонад. Бо дарошгоҳш ҳастанд, ина дарошгоҳ ҳастанд. Мо ай дуртар бигирем ки шумо ҳамаша бибинед. Ҳамаи маркаи дарошгоҳ ҳастанд. Ина марамат бибинед. Идахай слишком бисёри бадай. Барои ҳамин акай давлат ҳамаи ҳамин чизора дорад. Касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шава. Касе ки обуна шидаги я лайк мемона. Ами видеора ба ёри шиносотон ба ҳам одамое ки қолиншон дар кораи падилиса кунед. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Боқӣ сарбаланд обод бошен. Худоҳофиз.